салому алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо кардаед. Бародари азиз, хоҳиш мекунам видеоро то охир тамошо кунен ва мефаҳмед ки чӣ хел кор, чӣ хел падработка, чанд сум, чӣ хел ҳамашама подробно мефаҳмонам. Агар видеоро ай байниш тамошо накардед бародари азиз, ҳичи намефаҳмед ва саволҳои шуморо беҷавоб мемонад ва меҳнатҳои моро беқадр. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам илтимос видеоро то охират тамошо кунед. Кор қарор дорад дар ПАД Москва, город Чеховода. Разнорабочая. Рӯзи корӣ 2000 рубл мета. Ҷойи хоб бепул, питанияш бепул. Патени ПАД Москва обязательно дар кора бе документ коргар намегирад. Беҳуда худора ғамам натен, масалан нанависен ки ака мо патен надорем, документ надорем, намегирад туда-суда, намегирад. Фақат патени ПАД Москва дар кора. Бародари азиз, 10 нафар одам дар кора, 10 одамаш дар кора. Город Чехов 10 одам дар кора ва ҳозир ма рақамои соҳибкора масалан ҳамин тарафта мезанам, соҳибкор менависам болошта, шумо метавонед ки прямои занг бизанед ва соҳиби корқати худаш суҳбат кунед. Бачаи тоҷикай, ӯ рус нест, тоҷики худмон суҳбат кунед, қатиш мерава кор мекунад. И бача гуфт ки ма ягон пасрединг нестам, просто одамаш дар корае ки бигем як бригада шавам ва бираван кора бизанан, яъне ки мефаҳмонатон чӣ ҳастинед, ҳамаша бо подробнаша ихчон мегирем. бародари азиз, ма маълумоти бисёри бад кунам, шумо серавно видеоро тамошо намекунед, ба ҳамин хотир худтон маҷбур кардем ки ман хеле кӯтоҳ кунам. Так шо кадомеда ки интерес не ҳастед, марамат рақамои телефонаш зангш мезанед, суҳбат мекунед. Ва агар ягон ҷои дигар кор дар куша Москва ё ки дигар шаҳрҳо, мо корҳоро ҳар рӯза корҳои нава, ҳар рӯз зиёда 10-15 кор дар телеграм канал ворид кардаистем. Силка телеграм дар якум комментария мондагиа. Зир мекунен, обязательно рост ба канал мебаратон. Шумо метавонед ки явҷа кори ҳаррӯза разнорабочий, корҳои ба документ, бе документ, любой кор ҳаст явҷа. Асобина барои зану, мардо, барои тамоми оилаҳо ҳаст. Квартираро ҳам партофтесан бачаҳо. Шумо метавонед ки бидурен явҷа кор дастрас кунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Жда дорум ҳаматон. Дӯстони азиз, вақте ки мо видеоро мемонем дар YouTube ва мегем ки дар комментария якумда мо телеграма яъне ки закрепит кардагием. бисёриҳо чиза нафаҳманд, яъне ки чӣ хел мекунанд. бародари азиз, ҳамин видеое ки мо мемонем, масалан комментария шакшода мекунед, дар комментария ина якумда мондагия чӣ хеле ки дидесен на телеграм канали мо хайри муҷир. ина аллакай мо дуромадем, чӣ хеле ки дидестен уже автоматически рост омад ба телеграм канал, рост мебара ба ина омад аллакай, яъне ки видео силкаи мо рост моро ба ҳамин телеграм канал ворид кард. ва дар инҷа чӣ хеле ки ма гуфтам бародари азиз, бениҳоят корҳо бисёрай ва разнорабочи дигар ина ҳастай.